тоҷикистон барои ваксиназанӣ ба муқобили COVID-19 аз бонки ҷаҳонӣ ба маблағи 21,3 миллион доллар грант ва ё кӯмаки бебозгашт талаб кардааст. ҷамшед каримзода муовини аввали вазири молияи тоҷикистон рӯзи 19 феврал дар ин бора дар нишасти хабарӣ иттилоъ дод. ӯ гуфт бо ин маблағ ҳудуди 1 миллиону 800 ҳазор аҳолии тоҷикистон ва ё 20% аҳолии кишвар ба ваксиназанӣ фаро гирифта мешаванд. барои маблағзои соҳаи иммунопрофилактика алянси глобалии ваксинаҳо ва иммунизатсия ба ҳисоб меравад. дар ин робита аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва вазорати молия дар дораи ҳамин механизм ҷиҳати ворид намудани ваксинаи зидди бемории сирояти коронавирус дархости вай равона карда шудааст. барои дар қисмати намояндагони вазорат дақиқ нагуфтанд ки ваксиназанӣ ройгон сурат мегирад ё на. танҳо таъкид намуданд ки феълан масъалаи дарёфти маблағ дар баррасӣ аст ва бо дастрас намудани он гомҳои баъдӣ дар ин самт рӯшан хоҳад шуд. қаблан бонки ҷаҳонӣ хабар дода буд ки барои ваксиназанӣ бар зидди COVID-19 ба Тоҷикистон 8 миллион доллар кӯмаки бебозгашт медиҳад. ин ташкилоти байналмилалӣ гуфта буд бо ин маблағҳо муаллимон, табибон, бознишастаҳо ва нафарони дорои бемориҳои музмин ба эмкунӣ бар зидди коронавирус фаро гирифта мешаванд. ҳарос доранд барои муайян кардани ки оё ман коронавирус набошам. ҷамолиддин абдуллозода вазири тандурустии Тоҷикистон ҳам рӯзи 12 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфта буд ки душанбе барои харидани ваксинаи Спутник V бо мақомоти Русия музокирот дорад. вай афзуд Тоҷикистон 20% ваксинаи заруриро дар доираи барномаи ковакси созмони ҷаҳонии тандурустӣ бепул дастрас мекунад, вале боқимондаро бояд бихарад. мақомоти тоҷик мегӯянд аз аввали соли равон дар кишвар ҳолатҳои гирифторшавӣ ва фавт аз бемории COVID-19 сабт нашудааст. ба иттилои вазорати тандурустии Тоҷикистон токунун 13308 нафар дар Тоҷикистон ба бемории COVID-19 гирифтор шуда, аз ин шумора 90 нафар фавтидаанд. оморе ки мутахассисон ва бархе аз сокинон ба он ба шубҳа менигаранд ва мегӯянд ки омори аслӣ метавонад аз ин бештар бошад. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.